бори дигар субҳи ҳамаи он нафаронеро ки ин лаҳза аз хоби ноз бархостанд бо шабакаи мо пайвастанд ба хайру шодӣ мегӯем. Мо дақиқаҳои зиёд аст ки меҳмони навбатии барномаи худро мунтазирем. Сарояндае ки бо сурудҳои дилнишину дилситони худ қалби ҳамагонро тасхир намудааст. Сарояндае ки айни ҳол як чанд лаҳза пас рӯи экранҳо намоён мешавад. Моро интизор бошед. Нозияи Кароматулло. Нозияи Кароматулло, меҳмони навбатии барномаи Сабоҳ. Нозия, хуш омадед ба барномаи мо. Ташаккури зиёд. Саломи худро аввал ба ҳамаи мухлисон, ба ҳамаи бинандагони шабакаи Сафина мерасонам. Соли наватон муборак бошад. Саломат бошед. Соли нави мелодиро чун як рӯзи дигар мондааст, шуморо чӣ ҳиссиёт, чӣ эҳсосе фаро гирифтааст? Чӣ хеле ки мебинед, бисёр хушҳол ҳастам. Бисёр хушҳол ҳастам. шурӯъ аз соли нави мелодӣ Нозия чиро мехоҳад ки тағйир бидиҳад? саволи хуб додед, саволи беҳтарин. Чун ман худам мехостам ки ҳар чӣ зудтар ҳамун утоқе ки яъне либосҳои саҳнавиро мегузорам бисёр хурдӣ мекунад. Мехоҳам ҳар чӣ зудтар иваз кунам, васеътар созам, чун либосҳои саҳнавӣ зиёд шуда истодааст, баромадҳо зиёд ҳастанд, чун ба хотири он ки ҳар баромади мо, ҳар суруди мо, ҳар либосу ҳамун пойафзоли ман иваз мешавад, мақсуд дорад, бале, ва зиёд шуда рафта истодан, шукри худо. Мехостам васеътар созам, чун ҷо бигиранд. қисмати инсонро наметавон пешгӯӣ кард. Тақдир моро ба самтҳои гуногун раҳсипор месозад ки онро интизор набудем. Соли асп барои Нозия чӣ эҳдос сохт ки аз он озурдахотир ва ё шоду масрур гаштааст? Рости гап, соли асп гуфтед, як муддат буд, як лаҳза буд ки ман бисёр роҳафтода шудам, бисёр ғамгин шудам, яъне ки намедонам чӣ хел бирасонам, ман бисёр зиқ шудам. Ба хотире ки ман ҳарчанд мо ҳамроҳи бародарам Муҳаммад Рафиҷон ҳарчанд кӯшиш мекардем ки санаи 29 ноябри соли асп 2014 консерти худамонро пешкаши мухлисон гардонем. Мутаассифона нашуд ба баъзе сабабҳое ки мо натавонистем оҳангу сурудамон дар вақташ омода шавад ё ин ки дигар чиз. Бисёр роҳафтода шудам, бисёр зиқ шудам, ҳарчанд кӯшиш мекардам ки вақт нарасид ба ин сана мо тайёрии худро ба пуррагӣ расонем. Аммо ба ман як қувват бахшид. Ман гуфтам ки ман бояд роҳафтода нашавам, чун маро мухлисони зиёд дӯст медорам, ман онҳоро дӯст медорам. Маро ин чиз роҳафтода кардан наметавонад. Дучанд ба ман қувват дод ки ман боз сурудҳои нав, беҳтарину ягон чизи нав барои мухлисон пешкаш намоям. Ҳамроҳи бародарам мо ҳоло ҷиддитар тайёрӣ мебинем. Ва умед мекунем ки дар соли 2015, яъне дар соли гӯсфанд, як барномаи хуби консертӣ баҳри мухлисон пешниҳод мекунед. Албатта ки дар рӯйхати барномаи консертии шумо сурудҳои ҳиндӣ низ ҳаст. Бале, бе ин намешавад. Хуб, замзамаи сурудҳои ҳиндӣ метавонад Нозияро ба хаёлҳои рангин, ба дуриҳои дур, ба мулке ки пур аз фасонаву муҳаббат аст бубарад. Аллакай бурдагӣ аст. Дигар Умарҷон, борони зимистон ба мӯйҳои зебои Нозия таъсир расондааст. Чунки дар яке аз маҳфил дида будам ки пичаҳояш сабсафед буд. Ба фикрам ба кошонаи ҳусн рафта мӯйҳояшро ранг кардааст. Ҳамин тавр, Нозия? Ва ё аз эҷоди сурудҳои зиёд аллакай мӯи сараш сафед шуда бошад? ҳеҷ боки нест. Лекин бале, ман ҳар фасли сол моямро рангашро иваз кардам ист. Яъне мутобиқи фасли сол. Бале. Ба кадом хотир? Ман каме ҳазм мекунам. Бисёр ранги моямро намерасам, чун ба ман ҳамин атои худованд аст. Ташаккур.
бисёр сипосгузорам. Аммо баъзан вақт мешавад ба хотири чун гуфтем сару либосу мӯи сару ранги он ба хотири суруду ё ин ки ҳамун барнома иваз кардан бошад, лозим бошад. Албатта иваз мекунам, вале кам истифода мебарам. яъне аз ин маълум мешавад ки шумо боре ҳам мӯйҳои худро ранг накардаед, ҳамин тавр? На, агар нагӯям дурӯғ мешавад. Кардагӣ ҳастам, вале бисёр кӯшиш мекунам ки кам истифода барам аз ҳар гуна рангҳои химикӣ. албатта ки ранги сафед накардаед. Сафед ман фикр мекунам худаш бо мурӯи замон, бо вақт, бо сину сол худаш мешавад. нозиябону, садои шумо қалбҳоро тасхир намудааст, чеҳраи зебоятон бошад дилҳоро. хуб, ин ҳамаро шумо аз куҷо дуздидед? ташаккур, бисёр лутф кардед. ман албатта хурсанд мешавам, шукргузор ҳастам аз худои пок ки ҳар чизе ки барои ман ато кардааст табиӣ аст. ман худам чизи табиӣ илоҳиро дӯст медорам. ҳар чи ки ҳаст табиӣ аст, аз қалбам аст. барои шумо месароям ва бисёртар кӯшиш мекунам ки боз зеботар шавам барои ҳамаи мухлисони азизам. нозия, шумо дарак доред ки пас аз саб барои шумо хонаи сеҳуҷрагӣ тақдим мекунанд? хурсанд мешудам. хуб, нозия, чаро шумо аз гӯшти гӯсфанд дида равған ба қавле думбаашро зиёдтар дӯст медоред? ман аслан гӯшти гӯсфандро кам истеъмол мекунам. равғанашро тамоман истеъмол мекунам, чунки ман намедонам ба ман на он қадар, лекин азбаски соли гӯсфанд аст, гӯсфанд хафа нашавад, ман албатта кӯшиш мекунам ки имсол камакак аз равғани гӯсфанд бичашам. дар сомонаҳои интернетӣ овуза аст ки шумо бо ду сароянда дуэт сароиданӣ ҳастед. яке аз ин ҳунарманди машҳури ҳинду Шорухан ва ҳунарманди машҳури тоҷик бошад Давлатманд Хол. ин то куҷо рост аст? саволи аҷиб додед. ман як бор якум мешунавам. рости гап, Шорухан ба ман чанд сол пеш пешниҳоди дуэтхониро карда будам, аммо ман рад кардам. бале, лекин бо устод Давлатманд Холов дар ҳақиқат ман орзу дорам. ин орзуи ман аст. ман то ҳатто ҳаяҷон дорам, метарсам, чун он устод овози қавӣ доранд, санъати бой доранд. ман мехостам албатта бо ҷони дил бо он кас дуэт бихонам, чун овози ман агар мувофиқат кунад. ва ин пешниҳод буд. устод Давлатманд Холов ба ман гуфтанд ки ман як ду оҳанг ҳаст, пешниҳод мекунам ва ман пешниҳод кардам ки устод ман мехоҳам бо шумо бихонам. хуш умедвор ҳастам ки бо устод Давлатманд Холов яъне ки синтез карда хонам. метавонам суруди халқӣ, суруди жанри фалакро синтез карда бо эстрадаи имрӯза, поп эстрада мумкин. бисёр орзуҳо ҳаст. албатта умедвор ҳастам ки дар ин соли нав ҷомаи амал бошад. хуб, нозия, чуноне ки мо пай бурдем, шумо бисёр ҳам духтари шухтабиат ҳастед. оё шумо латифа медонед ва ё боре дар куҷое латифа гуфтаед? бале, ман латифа мегӯям. дар иҳотаи хона оилавӣ мешинем ё ин ки дӯстон, рафиқон. латифаҳо зиёд ҳастанд. баҳри бинандагони мо айни ҳол метавонед як латифае бигӯед? албатта. як зан аз шавҳари худ мепурсад, мегӯяд ки шумо зани доноро дӯст медоред ё зани зеборо? мард каме андеша мекунад, мегӯяд ки на зани доноро, на зани зеборо. туро дӯст медорам. яъне ки занаш на оқил буду, на зебо. хуш, барои мову шумо ва барои мухлисони Нозия аҷиб аст ки Нозия шаби соли нави мелодиро дар куҷо қайд мекунад? бале, албатта дар иҳотаи оила, дар хона. мехоҳам ки ҷашн гирем як ҷоя оилавӣ. чун ҳарсола ҳамасола мо кӯшиш мекунем ки зиёд барномаҳои консертию дигар аст иштирок карда, аммо то соати 12 шаб дар хона омода расида барномаҳои телевизиониро тамошо карда сари дастархон ҷашн гирем. чун ба охири суҳбат расидем, айни ҳол агар Нозия як порча аз сурудҳои тозаи худро баҳри бинандагон ва мухлисонаш
тақдим надорад, яъне замзама накунад, фикр мекунам мухлисон хафа мешаванд. Ҳамин тавр не? албатта ба ҷону дил ман замзама мекунам. як суруди тоза эҷоди худро ки алон омода нест, ман як порчаашро барои мухлисон, барои шумо замзама мекунам ва умедворам ки дар ин соли нави мелодӣ ҳам клипашро ва ҳам дар консерт омода карда ба пуррагӣ ба мухлисон пешкаш мекунам ва алон 4 мисраи онро барои шумо замзама мекунам. Марҳамат. нигоҳи ту зимистонист, саросар пурзи эҳсоси парешонист. намедонам чӣ мехоҳӣ, чаро дар кӯчаи андеша гумроҳӣ. ба ман дигар намехандӣ, ба ман дигар намехандӣ, магар аз ман азизи дил, магар аз ман ту дил кандӣ. саломат бошед, садотон хаста набошад. бигзор дар соли нави 2015 яъне дар соли гусфанд эҷоди шумо боз ҳам зиёд гардаду берун аз тоҷикистон сарҳадҳоро убур кунад ва шумо муаррифгари тоҷикистони азиз бошед. ташаккури зиёд, саломат бошед. барои даъвататон бисёр миннатдор ҳастам. ҳамеҳанони арҷманд, соли нави мелодӣ муборак бошад. барои ҳамаи шумо хушбахтӣ, хушнудӣ, хушрӯзиву ҳамеша хушрӯй бимонед. саломат бошед. соли нави мелодиро барои шумо низ муборак мегӯем. ташаккури зиёд.